яке аз василаҳои афзун намудани нишондиҳандаҳои меҳнатӣ дар амал татбиқ намудани донишҳои назариявӣ дар амалия мебошад. маҳз бо ин мақсад роҳбарияти вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 ноҳияи Вахш барои тайёр намудани давталабон ба имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ маркази миллии тестӣ омодагиҳо дида истоданд. бо теъдоди зиёда аз 180 нафар хатмкунандагон имтиҳони озмоиширо аз 5 муассисаи ноҳияи Вахш мо гирифта истодаем. мақсади гирифтани имтиҳони озмоишӣ маркази миллии тестӣ аз он иборат аст ки имрӯз хонандагон ва хатмкунандагони ноҳияи Вахш то ин ки дар вақти имтиҳони асосии маркази миллии тестӣ ба ягон камбудию нофаҳмиё дучор нашаванд. бо ин мақсад дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 ноҳияи Вахш аз 5 муассисаи таълимии хатмкунандагони синфҳои 11 ҷалб гардида ба омӯзиши саволномаҳои тестӣ фаро гирифта шудааст. ҳадафи гузарондани чунин чорабиниҳо пеш аз ҳама шинос намудани хонандагон бо рафти санҷиши имтиҳонҳои дар пешистода ва инчунин давталабонро водор менамояд ки аз супесто аз манамин имтиҳонҳои дар пешистода воқиф бошанд. бояд қайд намуд ки ҳукумати мамлакат барои дастгирии намояндагони соҳаи маориф ва илми кишвар пайваста тадбирҳо андешида дар ин самт барномаҳои зиёди давлатӣ қабул ва мавриди амал қарор доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамому суҳбату вохӯриҳои худ пайваста ба аҳли зиё ва хонандагону донишомӯзон ҷиҳати омӯзиши илмҳои муосир таъкид менамоянд ва ин тадбир низ ба манфиати кор мебошад.